салом дӯстон, ҳамин чанд сол пеш Барселона пулҳои кайҳониро барои ҷалби бозингарони лозима сарф мекарду мушкилие бо лимити музди маош надошт. мавсимҳои охир бошад каталониҳо рақобати сахти иқтисодӣ бурда истоданд ки имрӯз он сабаби асосии трансферҳои бузург монанди гузариши Гризман, Дембеле ва Каутиньо накарданашон шудааст. новобаста ба ин ҳам нилнориҳо бо имконоти доштаашон дастаи рақобатпазир ҷамъ овардаанд. имрӯз оиди трансферҳои тобистонаи Барселона ва нақшаҳои ояндаи даста ҳарф мезанем. лайки қиматбаҳои худро зер кунед ва наворо то охир тамошо кунед. инак баъди танаффуси начандон тӯлонӣ чемпионати Испания ҳам идома меёбад. Барселона рӯзи 16 сентябр дастаи Бетисе ки дар бозиҳои сафариаш бозии кушод нишон медиҳад меҳмондорӣ хоҳад кард. ба фикри шумо шогирдони хави бо кадом ҳисоб бозиро ҷамъбаст мекарда бошанд? тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи бозӣ дар комментария ба ҳама муваффақият. Барселона аллакай 4 бозӣ дар Ла Лига гузаронид. ҳамаи он бозиҳо мисли санҷише барои қаҳрамонони феълӣ шуд. яке аз онҳо бошад бозии даври нахуст муқобили Хетафе гашта буд. даста дар оғози мавсим имтиёз аз даст дод. баъдан шогирдони хави 2-0 тавонистанд ки Кадисро шикаст диҳанд. бозии сеюм ба худ омада 3-4 дар майдони Вильяреал дастболо шуданд. Осасунаро ҳам дар бозии охири худ аз сади роҳ бардоштанд. албатта баъди ин бозиҳо хулосабардорӣ кардан барвақт аст, вале бо ҳайати то ҳол мушкилӣ дошта хави дастаи нав бунёд дорад. он намехоҳад тактикаи 4-3-3-ро иваз кунад, вале маҷбур аст ки бозингарони навро ҷой диҳад. инро вақт нишон медиҳад. ба ҷоз ин кашфиётҳои нав дар дастаи Барселона ба назар расиданд. Ламин Ямали 16-сола ба ҷои Рафиня истифода шуд ва ҳунареро нишон дод ки касе дар ҳушу хаёлаш намегузаронид. Ферран Торрес ҳам мавсими навро бо натиҷаҳои хуб оғоз кард. чашм нарасад, вале ӯ аллакай дар ҳисобаш 2 гол дорад. собиқ ҳамлагари Манчестер Сити дар мавсими гузашта дар ҳама баромадҳои худ ҳамагӣ 4 голро ба номаш сабт карда буду халос. Барселона исми 5 бозингари ҷадидро дар Ла Лига ба қайд гирифт ки барояшон ҳамагӣ 3,4 миллион евро сарф карда шудааст. сарфаи боақлонаи маблағ гуфта ана ҳаминро мегӯянд. ҳамон 3,4 миллион евро ҳам барои дастпарвари бо таҷрибаи худ Ромео сарф карданд ки аз Жирона ҷалб шудааст. омадани ӯ аслан барои ҷойгузини Бускетс дар маркази майдон шуданаш мебошад. хушбахтона нимҳиматгари 31 сола корашро бехато иҷро дорад. яке аз харидҳои беҳтарини тобистона бошад. ин албатта ки омадани ройгони Илкай Гюндаган аз Сити гашт. нимҳиматгари бо таҷриба, устувор ва ҳанӯз ҳам дар формаи беҳтарин қарор дошта. бозингарони монанди Гюндаган мисли тилло дар ҳайати дилху даста мешаванд. ҳимоятгари бо таҷриба Иниго Мартинес ҳам аз дастаи Атлетик Билбао ройгон шомили Барса шуд. будани ӯ бошад боварӣ ва устувориро дар дифоъ таъмин мекунад. дар рӯзҳои охири равзанаи трансферӣ Барса боз ҳамаро ҳайрон кард. даста бо як тир ду бозингарро бо номи Жуао ба нишон гирифт: Кансело ва Феликс. новобаста ба ҳимоятгари мушкилиофар буданаш, Кансело бозингари лозима дар ҳайати Барса ба ҳисоб мерафт. ба ҷуз канори рост ӯ дар чап ҳам бозӣ карда метавонад. ҳолати Феликс каме дигар аст. ба ӯ умеди калон дар Атлетико ва Челси доштанд, вале кораш омад накард. намедонам, шояд мушкилӣ дар физикаи бозингар ё дарки бозиаш бошад. ҳамаш як тараф, бозӣ кардан дар Барса орзуи ӯ ба ҳисоб меравад. шояд ки ин сабаби рушди касбияш шавад, чунки ҳамагон чизе ба ҷузи ин аз ӯ интизор нестанд. хави аз трансферҳо розӣ буд. оиди ин ба шумо навор пешкаш карда будем. агар омадани Витор Рокеро дар моҳи январ ба ҳисоб гирем, пас ҳайати Барселона чунин мешавад: дарвозабонҳо Тер Штеген ва Пеня, дар канори рости дифоъ Кансело, Роберто, Кунде ва Араухо, маркази дифоъ Араухо, Кристенсен, Кунде, Мартинес ва Алонсо, дифои чап Алехандро Балде, Алонсо ва Кансело, нимҳиматгарон Де Йонг, Ромео, Роберто ва Гюндаган, нимҳиматгарони марказӣ Гюндаган, Педри, Гави, Фирмин Лопес ва Роберто, ҳамлагарони канори рост Рафиня, Ямал, Торрес ва Феликс, ҳамлаи чап Ямал, Феликс, Рафиня ва Гави, ҳамлагарони марказӣ бошанд Левандовски, Феликс, Торрес ва Витор Роке. ба ҷуз ин бозингарони ҳайати ҷавони Барса ҳам бо даста тамрин дорад ки шояд аз байнашон бозномҳои ҷадид пайдо шавад. рақибони асосии дастаи Реал Мадрид ҳам 4 бозии нахусташро бо ғалаба ҷамъбаст намуд. новобаста ба ин, дастаи шоҳона талаффутҳои кадриро ғайри чашмдошт ба қайд гирифтааст. рақобати қаҳрамонӣ ҷолиб мешавад. пайгири канали мо бимонед ва аз навогониҳои дастаи Барселона сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. хайр дӯстон.